салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мои ВАЗ 2114 мебошад ки соли барори 6 2013, объеми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дар губкаваткадаги мотори 1.7 политсейскияй қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубли узира гардонем 228000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 06 53 53. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯши мо Пеластраҷи мебошад ки соли барори 6 1998, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудияш задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 247000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 05 71 16. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сее мошини фурӯши мои Daewoo Tico мебошад ки соли барори 6 1997, объеми мотор 08 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% сум дар коршидаи мефурӯша Москва мерава. қарор дорад ин мошин дар Турсунзода. нархи мошин 17000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 111000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 10 15 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли барори 6 2001, объеми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 37000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 241000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 38 76 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6 2001, объеми мотор 2.4 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудияи задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Ҷалолиддини Балхӣ. нархи мошин 39000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 254000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 91 11 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6 1994, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи охирша мошин 100% биё маъқул шид бигӣ бира. мошин бе камбудияй қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 114000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 11 00 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Mercedes Benz E-Class бошад ки соли барори 6 2005, объеми мотор 2 сӯзишвориш дизел, коробка педашаш автомат. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудияи задагӣ, пусидагӣ надорад, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 58000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 377000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 204 11 11 64. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی موپل استرا جی مебошад ки соли бароришаш 1999 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка пейдашаш механика дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст. салом, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази евро 4, баллоно 80%, мотор 100%. биёем биненаш пул дар кори яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 228000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 981 03 22 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳ мошини фурӯшимои Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 2001, абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин бениҳоят тоза, мошин як дастгаштагии камбудӣ надорад, фақат нарӯшка краска мегӯяд тамом ҳамаш навай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 53000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 345000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 881 10 10 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳ мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, задагии пусидагӣ надорад, кондитсионер ҳама ҷо 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 25000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 163000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 77 77 53. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, абиёи мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мефурӯшим, мошин такси умуман гаштагӣ нест, мошин бе камбудиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 48000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 312000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 44 10 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Mercedes-Benz E-Class бошад ки соли бароришаш 1997, абиёи мотор CV2 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуб қарор дорад. состоянии штенҷа, газ, бензин, яксола ҳуҷҷат дорад. алиш фақат ба Zafira ё ки Astra G Caravan. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 247000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 07 18 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1997, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав, аккумулятор пачка, хадаҳои 100%, мотор коробка 100%, сигнал надорад, срочно. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 98000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 02 62 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Vaz 2101 мебошад ки соли бароришаш 1983, абиёи мотори 1.1 сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин ягон проблема надорад. пол оборот заводид мешавад, аккумулятор нав, хадаҳои нав, ҳамаш 1000%, сентр замок дорад. илтимос фақат харидор занг бизана. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 12200 сомонӣ ба рубли зира гардонем 79000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 64 71 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1996, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 98000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 93 84 84. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшимои Mercedes Benz S-классе бошад ки соли барори 6996, объеми мотор 5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошин бе камбудия задагӣ пусидагӣ надорад. Мошин японкаи тоза қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 553 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 70 01 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.